фарҳод худоёров раиси бахши раштии ҳизби социал-демократии тоҷикистон баъд аз 15 рӯзи ҳабс ба озодӣ баромад. додгоҳи ноҳияи Рашт дар шаби соли нав ӯро барои таҳқири кормандони ҳукумати ноҳияи Рашт ба ҳабси маъмурӣ маҳкум карда буд. аммо фарҳод худоёров мегӯяд гуноҳи аслии ӯ ин навиштани паёмак ё смс ба раиси ноҳия дар бораи чанд мушкилот мебошад. ҷаноби худоёров баъди аз зиндон баромадан дар аввалин вокунишаш ба радиои озодӣ гуфт рӯзи 3 декабр ба қаноат лоиқзода раиси ноҳияи Рашт паёмак навишта аз ӯ дархост кард ки ба ҳалли чанд мушкили дар ноҳия мавҷуд буда мусоидат кунад. раиси бахши раштии ҳизби социал-демократии тоҷикистон мегӯяд паёмакҳоро шоми 3 декабр навишт ва фардои он рӯз ӯро ба раёсати умури дохилии Рашт даъват карда гуфтанд ки барои даштом дар бинои ҳукумати ноҳия алайҳаш парванда боз шудааст. ин ҳамсӯҳбати радиои озодӣ мегӯяд дар мақомоти интизомӣ ба ӯ гуфтанд ки ӯ ба раиси ноҳия таҳдид кардааст. аммо фарҳод худоёров мегӯяд матни паёмакҳои ӯро дар ҳукумати ноҳияи Рашт таъриф карда ба додситонӣ пешниҳод карданд. ҷаноби худоёров муътақид аст ки ҳабси ӯ ба хотири он буд ки мушкилотҳои дар паёмакҳо ба раиси ноҳия навиштааш расонаӣ нашавад. ин ҳамсӯҳбати радиои озодӣ ҳамчунин иддаои масъулини ноҳияи Рашт дар бораи даштном додани кормандони ин ниҳодро рад мекунад. ӯ мегӯяд дар ҳақиқат рӯзи 3 декабр ба қабули раиси ноҳия рафта буд, аммо он ҷо бо ҳуқуқшиноси ҳукумат суҳбат карда баргашт ва касеро ҳам даштном надод. мақомоти ноҳияи Рашт қаблан гуфта буданд ки фарҳод худоёров масъулини ҳукумати ноҳияи Раштро даштном додааст. ҳукми ҳабси 15 шабонарӯзии раҳбари намояндагии ҳизби социал-демократии тоҷикистон дар минтақаи Рашт 3 соат қабл аз фарорасии соли нави милодӣ, яъне шаби 31 декабр содир шуд. қаноат лоиқзода раиси ноҳияи Рашт рӯзи 2 январ ба радиои озодӣ гуфта буд ки фарҳод худоёров тибқи ҳукми додгоҳ ва дар чаҳорчӯби муқаррароти қонунгузорӣ ҷазо гирифтааст.